имсол ба таъсисёбии гурӯҳи эҳсон 20 сол пур шуд. ҳоло аҳли гурӯҳи эҷодӣ бо роҳбарии сароянда Ғолибҷон Юсупов барои гузарондани барномаи нави консертӣ дар соли 2022 омодагӣ мебинанд. Зеро гурӯҳи эҳсон тасмим гирифтааст ки бахшида ба 20-солагии фаъолияти эҷодӣ давоми 10 рӯз 20 басти консертиро пешкаши мухлисонаш гардонад. Сароянда Ғолибҷон Юсупов мегӯяд ки гурӯҳи эҳсон то ба имрӯз расидан бисёр мушкилиҳоро паси сар кардааст. Зеро бино ба нақли вай замони таъсиси ин гурӯҳ барои сабти як суруд вақти зиёд мерафт, чунки дар он вақт техникаву технологияи муосир барои сабту наворгирии суруд ва клип мавҷуд набуд. ҳамон вақт тараққиётҳо намон қадар пеш буданд, мушкилиҳо хеле зиёд буданд, интернет ин қадар тараққӣ кардагӣ набуд ва новобаста ба ҳамин мушкилӣ мо ҳамаи он мушкилиҳо паси сар кардем ва фақат мубориза мекардем, ба пеш фақат ҳаракат мекардем ва ҳозир барои ҷавонҳо хеле шароит муҳайё ҳаст. хеле сурудҳои худро барои мухлисон ва мухлисон расонидан осон шудагӣ аст. дар давраҳо ҳатто DVD ҳам набуд, фақат ҳамин кассетаю видео кассети аудио кассетаҳо буданд. фарқият хеле зиёд аст. гурӯҳи эҳсон соли 2002 таъсис ёфтааст. Сароянда Ғолибҷон Юсупов дар ин гурӯҳ танҳо суруд мехонд. Баъдан соли 2003 Валиҷон Азизов ба гурӯҳи эҳсон омад. Онҳо якҷоя ҳамчун дуэт суруд сароиданд ва ин буд ки байни онҳо дӯстӣ боз ҳам мустаҳкамтар гардид. маҳз аз ҳамин сабаб Ғолибҷон Юсупов тасмим гирифт ки консерти 20-солагии таъсисёбии гурӯҳи эҳсонро бо Валиҷон Азизов гузаронад. худи Валиҷон ҳам таъкид кард ки оғози фаъолияти санъаткорӣ дар ин гурӯҳ барояш ифтихор аст, зеро онҳо дар ин гурӯҳ якҷоя суруд сароида байни мардум машҳур шуданд ва имрӯз ҳар яке мухлисони худро доранд. аввали соли 2003 яъне дуэти мо оғоз шуд дар гурӯҳи эҳсон, яъне ҳамчун гурӯҳи эҳсон, ҳамчун солисти гурӯҳи эҳсон ман фаъолиятро оғоз кардам ва хушбахтона тӯли 4 сол мо ҳамкорӣ кардем. хушбахтона бо албомҳои нав, бо сурудҳои нав, яъне мардум моро истиқболи гарм гирифтанд, хуш қабул карданд ва имрӯз ман гуфта метавонам ки фаъолияти оғози кори мо мана имсол имрӯз яъне ба як миҷа задан аллакай 20 сол сипарӣ шудааст ва ин 20-солагиро барои тамоми мухлисон ва ҳаводорони гурӯҳи эҳсон муборакбод мегӯям ва ман бисёр хушҳол ҳастам ки оғози корамро аз ин гурӯҳ яъне шурӯъ кардам. ҳоло гурӯҳи эҳсон аз рӯзи таъсисёбӣ то 20-солагии фаъолияташ ба куллӣ фарқ мекунад. соли 2006 Валиҷон Азизов аз гурӯҳ рафт, яъне онҳо тасмим гирифтанд ки фаъолияти санъаткорияшонро дар алоҳидагӣ пеш баранд, вале бо рафтани Валиҷон дӯстигии онҳо барҳам нахӯрд. гурӯҳи эҳсон бо Ғолибҷон Юсупов ва Валиҷон Азизов то имрӯз ҳамкорӣ дораду дар 2 ё 3 сол як сурудро ҳамчун дуэт сабт намуда пешкаши мухлисонаш мегардонад. милоди гурӯҳи эҳсон аст. мо якҷоя оғоз кардага ҳастем, барои ҳамин мо ҳамин тасмим гирифтем ки якҷоя ҳамин консертро оғоз кунем ва якчанд сурудҳое ки бо ҳамон сурудҳо мо машҳур шуда будем, ҳамон сурудҳоро боз якбор дигар ба таври навгонӣ барои мухлисон хонем. мухлисони гурӯҳи эҳсон бо Ғолибҷону Валиҷон Азизов то ҳол интизори ҳамин чиз ҳастанд? бале, албатта ман боварӣ дорам ки интизор ҳастам ва иншоалло умедворам ки хуб қабул мекунанд. имрӯз басти якуми консерти Ғолибҷон Юсупов ба муносибати 20-солагии таъсисёбии гурӯҳи эҳсон оғоз гардид. нахуст барои мухлисон чанд сурудҳои солҳои таъсисёбии гурӯҳ ки онҳо маҳз бо ҳамин сурудҳо машҳур шуда буданд садо дод. меҳмони консерт Валиҷон Азизов ва Мубориз Усмонов буданд. дар консерти имсола Ғолибҷон Юсупов тасмим гирифт ки нархи чиптаҳоро барои мухлисон як хел муайян кунад. чипта бо нархи 30 сомонӣ дастраси мухлисон гардид. ба ҷуз ин онҳое ки 10 чипта харидорӣ карданд, як чипта ҳамчун тӯҳфа тақдим гардид.
ҳамасола як албоми нави гурӯҳи эҳсон ки иборат аз 20 суруд мебошад пешкаши мухлисонаш мегардад. Сароянда Ғолибҷон Юсупов то имрӯз дар умум беш аз 400 суруд сароидааст ки мавзӯи онҳо бештар ба жанри лирика бахшида шудааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотию таҳлилии Хабар Плюс.